ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Апа хуҳаро, акау додаро, бародарое ки дар ғарибӣ қарор доред, дар Москва, Московский област, компанияи Паҳлавон TJ дар хизматай. Хоб, ака як минут биёбрем. Бо нага ки ҳамин мақсад мошинаи холира видео кесия. И бародармон ана дар реестр буд. Чӣ рафтӣ бади? Ягон проблемаши? Раҳ да ягон мушкилӣ чӣ дакта? Не. Айсуми додагид розӣ? Компания ки ту интихоб кардӣ, дигар бародарои ғариб да чӣ гуфтани? Совет метум ака беҳтарин ай рафтем ами максимум 40 минут истодем онҷо вақти гузаштам да. Паҳлавон TJ ҳар рӯза дар хизматай. Ин мошине ки шумо дидесен и бо майл ба кай сафеде ки якта дар раҳ хизмат мекунад, и дар компанияи Паҳлавон TJ хизмат мекунад. Номро дар рӯи экран мешавад, занг мезанем, мо зангҳои шуморо қабул мекунем. Худованд нигаҳбонтон. комментатори машҳури UFC Ҷо Роган оиди Ислам Махачев ва Ҳабиб Нурмагомедов фикрҳои худро баён кард. биёд суханҳои ӯро гӯш мекунем. ислам ҳамаи рақибони худро нафасгир мекунад. ҳамчунин зарбазании ӯ низ хеле хатарнок аст. вақте ки ӯ гӯштини худро ба кор медарорад, рақибонро тарс ва хатар фаро мегирад. ӯ зидди касе ки набошад усул мегузаронад. боз ӯ Волкро бо тариқи зарбаи по ба сари ӯ нокаут кард. ростӣ барои ман муҳим нест ки Волк ин муҳорибаро дар муддати кӯтоҳ қабул кард, чунки Махачев ӯро бо зарбаи по нокаут кард. ӯ рақибонро дар стойка шикаст медиҳад ва ин чиз проблема аст. ту одат кардагӣ ки ӯ гӯштингир аст, абад зарбаи ӯ ба ту мерасад ва ту нокаут мешавӣ. оиди Ҳабиб бошад пас ба ман писанд аст вақте ки бачаҳо ба монанди ӯ аз ММА мераванд. ӯ зидди ҳамаи рақибони худ бартарӣ дошт ва ӯ ин корро доҳшатовар мекард. муҳорибаи ӯро зидди Барбоза дар ёд дорум. аллакай дар якум раунд дар чеҳраи Барбоза дида мешуд ки ӯ дигар дар он ҷо будан намехоҳад. боз рӯзҳои наздик ман фаҳмидам ки Ҳабиб ягона ҷангоре ҳаст ки дар дохили октагон боре ҳам хунаш рехтагӣ нест. ин чиз ҳайратовар аст. ӯ ягона ҷангоре буд ки зидди рақибон чунин бартарии калон дошт ва боре ҳам ягон кас хуни ӯро дидагӣ набуд, гуфтааст Роган. ва дӯстон, дар ҳақиқат Нурмагомедов ягона ҷангоре ҳаст ки ягон маротиба дар октагони UFC хунаш рехтагӣ нест. дигар ҷангварони беҳтарин ба монанди Ҷон Ҷонс, Дмитриус Ҷонсон, Ҷорҷ Сен-Пьер, Ислам Махачев, Илия Топурия ва дигарон, мо ҳамаи онҳоро дар ҳолатҳои вазнин дидаем ва хуни онҳоро низ дар октагон дидаем, лекин ягон маротиба Ҳабибро дар чунин ҳолатҳо дидагӣ нестем. чемпионҳои UFC Ислам Махачев ва Александр Волкановский дар муҳорибаи Илия Топурия ва Ҷастин Гейҷ прогнозҳои худро доданд. ба фикри ман, албатта ки Гейҷро аз ҳисоб хат задан дар кор нест. ӯ калонсол аст ва ӯ пуртаҷриба аст. Топурия бошад ҷавонтар аст. ман фикр мекунам ки барои мухлисон ин муҳорибаи хуб мешавад. ба назари ман ин муҳориба аниқ тамоми 5 раунд идома намедиҳад. фикр мекунам ки Топурия ғолиб мешавад. оиди муҳорибаи ман зидди ӯ бошад гуфтугӯҳо бисёранд. оиди ин муҳориба гапу хабарҳо бисёранд. лекин худи Топурия медонад ва дастаи ӯ медонад ки аз кадом сабаб дар кохи сафед муҳорибаи Топурия зидди Махачев баргузор нагардид, гуфтааст Махачев. ҳамин ки Гейҷи кушода мешавад, ҳамин ки ӯ кӯшиш мекунад ки ба пеш рафта зарбазанӣ кунад, фикр мекунам ки Илия хеле дақиқ буда зарбаи худро ба ӯ мерасонад. ман фикр мекунам ки Топурия дар ҳимоя хеле эҳтиёткор ва хуб аст, то ин ки дар доми Гейҷи наафтад ва вақте ки Гейҷи озод коркуниро сар мекунад, муҳориба ба анҷом мерасад. фикр мекунам ки ҳамаи кор зуд ба анҷом мерасад, ҳамин ки Гейҷи кушода мешавад ва ба назари ман ин кор аниқ рух медиҳад. ман фикр мекунам ки Илия бо тариқи нокаут ғолиб мешавад ва ин кор дар раундҳои аввал рух дода метавонад. агар Ҷастин Гейҷи сахт эҳтиётона кор кунад, пас муҳориба то дуюм раунд рафта метавонад, шояд ҳатто то сеюм раунд, лекин ҳамин ки Гейҷи кушода шавад, шумо финишро мебинед, гуфтааст Волкановский. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Илия Топурия зидди Ҷастин Гейҷи аллакай рӯзи 14 июн дар турнири UFC кохи сафед баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир мешавад. ва чӣ гуна ки мебинем дӯстон, қариб ҳама ба ғалабаи Топурия боварӣ доранд. ба фикри шумо Ҷастин Гейҷи ҷаҳонро ҳайрон карда метавонад ё Топурия ӯро манъ мекунад? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.